Aşkım benim meleğim, söyle sensiz neylerim. Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim. Do ba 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 do do ba do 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 a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba. салом алейкум. бори дигар гулдухарако хушрумам мегӯем ки апа қатимон кам гап мезанӣ, худо кам нишон медиҳӣ. барое ки бисёри шумо маро гӯш намекунед, ман қатишумо чӣ гап занам? ягона советҳои дӯстона ки метавонам, саҳифаи ман чизе ки ман ба фоидаи шумо мегӯям, ҳамаша пешкаш шумо мекунам. шумо дар кадом ширкат дидем ки ғайр аз ойлик, ғайр аз бонус, ғайр аз путёвка, бисёр ширкатҳо фақат ойлик метавонанд, тамом, на падарка метавонанд, на путёвка, на ягон чӣ. майли ҳама ино бо плюс ширпулитон метавонанд. барои модароне ки таваллуд кардаган ширпулӣ метавонанд. ин хеле танҳо дар ширкати Фаберликҷон. илаза ман хушхабар дорам аз номи саҳифаи Дубай Мол Тиҷи. Азизон, ба муносибати фарорасии соли нави мелодӣ дар ҳамаи молҳои ин мағоза тахфифи соли навӣ эълон намуданд. шумо метавонед ҳамаи молҳои мағозаро бо тахфифи соли навӣ арзону дастрас харид кунед. дӯстони азиз, чанд рӯз пеш ман ба мағозаи Дубай Мол Тиҷи рафта будам. дида будед ки абзор кардам чӣ қадар дар онҷо молҳои зебо, алосифат барои худамон, барои фарзандонамон, маҳсулотҳо барои зебогӣ ва тозагии хона буд. ва имрӯз боз ки бори нав қабул кардам ва чун гуфтам тахфиф эълон кардам, ман якчанд намуди борҳояшонро ба шумо нишон медиҳам. боқимондаашро шумо метавонед аз саҳифа тариқи сторисошон бубинед. молҳони азиз, анами хел халатҳои велюр новинка овардан. бинед чӣ хел велюри мулоимак аст. духтарои азиз, халата бинед чӣ хел рангаш хушро сурх. ман аз болои либосам пӯшидам. тасаввур кунед дар хона ин либос. тасаввур кунед ин халат бе ягон чӣ дар бадани шумо бароҳатак зебо. беҳад халатҳои хушро оварда духтарако. бинед барои химчамиёно ин хеле гул доранд. фасонаи рангашам бинед чӣ хел ранги приятни. боз анаи хел кардиганои хушро овардан. бинед духтарако, барои берунпӯшӣ, барои меҳмониравӣ. халатҳои ҳамаша нав қабул кард. бори туркиё аст, беҳад хушрӯ. чанд намудош бисёр ай духтаро. инаш капюшон дорад. бо дигар намудоша метавонед ки дастори соз дар омада. бинед ду рӯз пас я рӯз пас бор қабул мекунад борои гуногон. бо духтарони хеле двойкаҳои беҳад хушро овардаган. матошам хеле мулоимака вазиҷа хиннакай муайна пушам хе гарм шудам. хеле велюри мулоим аст худ. бон хеле кори дастӣ дорад. двойка ман шимшанак пӯшидам. бинед хеле мисол қариб поён аст. шимашам хеле кушод ва роҳат дар бадан роҳат нестад. плош беҳад двойкаи хушранг аз заминам гиред. бо анаи хел намуди спортивкаҳо доранд. инам двойкай. фасонаш анам хеле духтаро. инам дар тана бисёр хушрӯ мешинад. вадаласои ғал сакар матоаш ғалсак пешаша бинед хеле ороиш дорад. ҳостинашам аз поёни боло пӯшон мепӯшад. беҳад хушрӯ.
من اینش برای خودم گرفتم دخترکو. بازم خیلی لاسینه‌هایی بینید شده داره. بعضی ها لاسینه خیلی چسبیدگی ناز نمیبینن. آنها شده میسته. باز تا پشت گردنش شده بعضی ها زود دارن. مدلاس پشته نمیتونن. این برای شما این نمودش گردنش شده. فسونش در آستین و پیشش. آنها این خیلی با لاسینه ها داره. به لاسینه گشته نمیشه. خلق میخوریم اینه. Она вовадалася бинен, хели молочницы, либосои торикати, яне болопушои торикати, ина пуше хушрутара. Болопушои рушанкати, сиё пуше. Баъд шарфои хушру доран духтаро. Ина бинен, сафед. Ой, мар, тур доран. Модни шарфои на ранги молочниш, бо не хели ранги сери. Ина гашан хушру. صبرينا صبرينا شهد الحلا عملتي فينا قلب بلاديك عايش في قلبينا صبرينا صبرينا شهد الحلا عملتي فينا قلب بلاديك أجمل فرحة في حياة كل ليلة حلوين والله ما شاء الله يا سلام يا سلام من باب يا الله حلوين والله برای بدن برای خوشبویی بدن клачо این лосьон و спрей ها از خود امریکا آمدن وقتی شما اینا را استفاده برید با شما دیگر عطر لازم نمی شود حتی خانه رو بوی انامین لاسیون رو میگیرد تمام خانه بدن شما بوی فورا میکند و خود من 4-5 سال می شود که از همین مغازه لباس های ته‌پوش پیژامه های خانگی با افزال خانه پوش رو تنها از همین شب نمیگیرم یعنی از مغازه ویکتوریا سیکرت باز بینید نمودهای نوآورده است چقدر تپچکه های زیبا انا این نوین که از دخترکا بینید تیگره که ما دوست میداریم از من از این میپوشم بعد بینید چقدر در بدن زیبا است دوایکاز از تگش کرده دارد از بوغش خلط خب در اینجا باشد ته‌پوش های هم اوریجینال یعنی از خود امریکا است باز از دیگر کشور